پیش از آغاز بازی دسته‌های استقلال و اسقاط سرود ملی صدا می‌دهد. салом арз мекунем ба тамоми мухлисону ҳаводорони футболи меҳан ба мухлисони футболи тоҷик дар умум ба онҳое ки ба чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бошгоҳҳои лигаи олӣ таваҷҷӯҳ дорад. Телевизиони варзиш гузоришҳои мустақими хешро аз ҷараёни бозиҳои даври охири лигаи олӣ яъне даври 22 идома медиҳад. Ин маротиб мо ба варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор меравем, чунки пас аз чанд лаҳза маҳз дар ҳамин варзишгоҳ бозии дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва эсхатаи шаҳри Хуҷанд оғоз хоҳад шуд. ёдовар мешавем ки аллакай дар доираи рақобатҳои даври 22 се бозӣ доир гардид. Дар рӯзи гузашта дастаи Хуҷанд яъне дастаи дигари шаҳри Хуҷанд дар сафар ба муқобили дастаи Бахчӣ тавонист ба натиҷаи минималии 0-1 зафар ёбад. бозии дигар миёни дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Регартадаз баргузор шуд ки дар он артишиҳо тавонистанд бо натиҷаи минимали 1-0 ба ғалаба даст ёбанд ва бозии дигар дар шаҳри Бухтар сурат гирифт. дастаи Вахш дар майдони хеш бошгоҳи Саравшанро қабул кард ва бо натиҷаи 2-0 палангони Водии Вахш тавонистанд ки дар он рақобат ба пирӯзӣ даст ёбанд ва 3 имтиёзи навбатии худро ба даст оварда барои пойгаи қаҳрамонӣ рақобатро идома бидиҳанд. бояд қайд кард ки дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе низ имконияти беҳтарине ба гирифтани унвони қаҳрамони даст ёфтанро дорад, чунки даста нисбат ба дигар бошгоҳҳои лигаи олӣ 4 бозӣ камтар доир кардааст ва агар ин рақобатро низ ба инобат бигирем, дастаи Истиқлол дар пеш бо шумули ин бозӣ 5 бозии дигар бояд баргузор кунад ва дар 17 бозие ки Истиқлол доир кардааст 37 имтиёз ба даст овард ва ин ҳол дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи дуюм ҳам қарор дорад. агар ба натиҷаи дастаи Эсхат таваҷҷӯҳ кунем, шогирдони Шуратҷон Умаров дар 21 бозие ки доир карданд 7 ғалаба доранд, 9 мусовӣ ва 5 бохтро дар умури худ ба қайд гирифтанд ва бо 30 имтиёзе ки ҷамъоварӣ карданд бонкдорон дар ҷадвали мусобиқа ин ҳол дар зинаи шашум ҳастанд. дар ин бозӣ бартари бештар ба дастаи Истиқлол дода мешавад, албатта барои пирӯзӣ ва барои ба даст овардани имтиёз, чунки сатҳи бозӣ ва маҳорату малакаи бозигарони дастаи Истиқлол албатта нисбат ба бонкдорон фарқ мекунад. вале дастаи Эсхатаро набояд дасти кам гирифт, чунки шогирдони Шуратҷон Умаров дар ин мавсим тавонистанд ки то ба финали мусобиқа, то ба финали ҷоми Тоҷикистон аниқтараш рохат бигиранд ва таърихсозӣ ҳам кунанд. барои оғоз гардидани ин рақобат ҳамаи чиз омода аст ва мо танҳо садои уштаки Бахтиёр Комилов довари асосиро мунтазир мешавем. ёдовар мешавем ки ҳайати доварон дар ин рақобат бо роҳбари Бахтиёр Комилов аз шаҳри Кулоб ҳакамӣ мекунанд. ба ӯ дар канорҳо Ҳасан Каримов аз шаҳри Нурак ва
исмоил нуралиев аз шаҳри нурак, яъне ҳардуи ин мутахассис аз шаҳри нурак ҳастанд, кӯмак мекунанд. дувари чорум бошад амирҷон хуркашев аз шаҳри душанбе аст, комиссари бозӣ усмон бурҳонов аз шаҳри душанбе ва нозири бозӣ равшан ишматов аз ноҳияи кушониён ба ҳисоб меравад. хуб, ба ин тартиб дӯстони азиз, садои ҳуштаки Бахтиёр Комилов баланд шуд. рақобати навбатии даври 22 лигаи ҳолӣ миёни дастаҳои Истиқлол ва Эсхата расман шурӯъ гардид. биёед дар аввал, ҳоло ки мо фурсат дорем, ҳоло ки имконият ҳаст, ба ҳайати аввалияи дастаҳо ошно шавем. оғоз мекунем аз ҳайати аввалияи дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе, чунки маҳз дастаи шаҳри Душанбе дар ин рақобат ба ҳайси мизбони номиналӣ бозӣ карда истодааст. дарвозабони онҳо рақами 1 Никола Стошич аст. онҳое ки дар хатти дифоъ ҳунарнамоӣ мекунанд, дар канори чапи хатти дифоъ бозигар рақами 3 Таврез Исломов аст. дар канори рости хатти дифоъ рақами 33 Ҷозеф Окоро. бозигароне ки дар маркази хатти дифоъ ҳастанд, рақами 4 Марлен Чобанов, рақами 15 Кирилл Суслов ва рақами 5 Содиқҷон Қурбонов ба ҳисоб мераванд. ногуфта намонад ки дастаи Истиқлол имрӯз бо 5 дифоъгар ба бозӣ ворид гардидааст. 3 бозигари дигар дар хатти ним ҳимоя ҳастанд. аз канори чап рақами 6 Амирбек Ҷурабоев бозӣ мекунад. дар канори рост рақами 8 Сиёваш Ҳақназарӣ легионер аст. оне ки дар маркази хатти ним ҳимоя бозӣ мекунад, бозигари рақами 17 Эҳсони Панҷшанбе ба ҳисоб меравад. ду ҳамлаварро имрӯз сармураббии дастаи Истиқлол Игор Черевченко ба рақобат ворид кардааст, ки онҳо рақами 9 Рустам Суэров ва рақами 28 Масрур Ғафуров ба ҳисоб мераванд. сармураббии даста Игор Черевченко аст ва чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, ӯ имрӯз дастаи Истиқлолро бо тарҳи ҷойгишавӣ 5-3-2 ба рақобат ворид кардааст ва дар идомаи бозӣ бо эҳтимоли зиёд дар сурати зарурат ба амал омаданд метавонанд ин тарҳи ҷойгишавӣ тағйир ёбад ва албатта дастаи Истиқлол бозии кушоду беҳтар бароҳ монад. мегузарем ба ҳайати аввалияи дастаи Эсхата. дарвозабони онҳо рақами 12 Иззатулло Турсунов аст, ки яке аз дарвозабони бо маҳорати дастаи Эсхата маҳсуб мешавад. дарвозабоне аст ки дар ҳайати асосӣ ҷой дорад ва яке аз бозигарони калидӣ ҳам аст ва маҳз ӯ буд ки тавонист дар ҷоми Тоҷикистон аз маҳорати хуби инфиродии худ истифода карда дастаи Эсхатаро то ба финали мусобиқа барорад. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, Иззатулло Турсунов аст, бозигар рақами 12, оне ки дар дарвоза бозӣ мекунад дар ҳайати дастаи Эсхата. бозигарони хатти дифоъ дар канори чап рақами 4 Абдураҳмон Усоқов аст. дар канори рост рақами 8 Рустамҷон Сабуров, оне ки дар хатти дифоъи марказ бозӣ мекунанд рақами 29 Сардорбек Хурсандов аст ва рақами 2 капитани даста Соҳибҷон Ҳакимов ба шумор мераванд. онҳое ки дар хатти ним ҳимоя ҳастанд, дар канори чап рақами 13 Бекзод Саидов аст. дар канори рост рақами 81 Ҳоҷи Абдуманон. бозигароне ки дар хатти маркази ним ҳимоя бозӣ мекунанд, рақами 17 Иброҳим Эшонхонов аст ва рақами 18 Диёрбек Шавқиев. дар ҳайати дастаи Эсхата нест имрӯз ду бозигари хатти ҳамла ба рақобат ворид гардидааст. рақами 7 Санҷар Ихсибоев ва рақами 77 Ҷаҳонгир Акбарзода ба шумор меравад. ёдовар мешавем ки Ҷаҳонгир Акбарзода дар қисмати зиёди бозиҳои дастаи Эсхата аз ҳайати захира ба рақобат ворид мешуд. дар рақобат ба муқобилаи клуби марказии варзиши Артиш низ аз ҳайати захира ӯ ба бозӣ ворид гардида буд ва тавонист ба задани гол даст ёбад, вале аз сабабе ки яке аз муҳраҳои асосии дастаи Эсхата дар ҳайати тими мунтахаби то Абдасуллои кишвар қарор дорад. албатта сухан дар мавриди Асадбек Махтумов меравад ва аз ин хотир Шураҷон Умаров маҳз Ҷаҳонгир Акбарзодаро ба ҳайати аввалия ҷой додааст ва маҳз бозигари рақами 77 дар ин рақобат бозиро аз оғоз шурӯъ кард. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, сармураббии дастаи Эсхата Шураҷон Умаров аст ва ӯ имрӯз шогирдони худро бо тарҳи ҷойгишавии 4-4-2 ба рақобат ворид кардааст. биёед инҷо таваҷҷӯҳ кунем ба ҳуҷуме ки бозигарони дастаи Истиқлол ташкил карданд. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ҳам буд. Кирилл Суслов тӯбро қабул мекунад. пас ба канори дигари майдон ба Сиёваш Ҳақназарӣ буд. Ҳақназарӣ бо тӯб дар дохили ҷаримагоҳ ҳаракат кард. тӯб аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷӣ ҳам ҳаст ба нафи дастаи шаҳри Душанбе. аввалин имконият ҳаст барои мезбонони номиналӣ ва беҳтарин фурсат то дар қисмати аввали рақобат дар оғози бозӣ тавонанд ки ҳисобро кушоянд. Игор Черевченко
сармураббии дастаи Истиқлол дар рӯи экрани мо шумо қарор дорад ва биёед акнун ба имконияте ки барои шогирдони ӯ муҳайё гардидааст таваҷҷӯҳ мекунем. Мас Сиёваш ҳақназаре партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ дар қабати дуюм бозигарони дастаи Эсхата фаултар ҳунарнамоӣ мекарданд ва тавонистанд аз дохили ҷаримагоҳи хеш тӯбро берун кунанд. Табрез Исломов бо тӯб ҳаракат карда истодааст. Пас ба ҳамдастаи дигараш дигар бора ба Исломов тӯб баргардонда мешавад. Марлин Чӯбанов бо якдигар хуб бозӣ карда истоданд дифогарони дастаи Истиқлол ва акнун тӯб ба марказ равон карда мешавад ва тӯбро бо бозигарони дастаи Эсхатаро низ мо мушоҳида кардем. Санҷар Ихсибоев тавонист бо истифода аз маҳорати хуби инфиродии худ тӯбро соҳиб шавад ва ин ҳуҷуме ки бозигарони дастаи Эсхата ташкил карданд бенатиҷа ба интиҳо мерасад. бозии охири хешро дастаи Истиқлол дар доираи рақобатҳои ҷоми аниқташ лигаи қаҳрамонҳои дуи Осиё баргузор кард. Рақобат ба муқобили дастаи Алзавра буд ки дар сафар дастаи Истиқлол ноком гардид. Нокуфта намонад ки дар бозии аввал дастаи Истиқлол ин тимро бо натиҷаи 2-1 мағлуб карда буд. Дар доираи бозиҳои лигаи олӣ бошад дастаи Истиқлол дар рақобати марказии давр тавонист бо натиҷаи 6-2 бар дастаи Равшан пирӯз шавад. ҳоло дар рӯи экранҳои мо шумо Шураҷон Умаров қарор мегирад. Сармураббии дастаи Эсхата ва яке аз беҳтарин сармураббиҳо дар таърихи дастаи Эсхата ҳам маҳсуб мешавад, чунки ӯ тавонист аввалин маротиба дар таърихи мавҷудияти бонгдорон ин дастаро то ба финали мусобиқа барорад. Вале дастаи Эсхата дар финал бо натиҷаи хеле калон бо натиҷаи 5-0 аз дастаи Регартадаз мағлуб гардид. Тӯб аз майдон берун мешавад. Аут ба нафъи бонгдорон аст. Абдураҳмон Узоқов тӯбро аз аут ба бозӣ ворид кард ва бозигарони дастаи Истиқлол тавонистанд ки тӯбро бигиранд. Инҷо метавонанд як ҳуҷуми дигар ташкил намоянд. Шогирдони Игорь Черевченко таваҷҷӯҳ мекунем ба имконияте ки барои дастаи шаҳри Душанбе ба вуҷуд омад. тӯб дигар бора ба марказ ба Эҳсони Панҷшанбе баргардонда мешавад. пас ба канори рости майдон ба самти Кирилл Суслов. Суслов аллакай дуюмин имконият аст ки барои бозигарони дастаи Истиқлол ташкил кард ва ҳуҷумро идома дод. вале дар дуюмин имконият низ ирсоле ки бозигари рақами 15 дастаи Истиқлол анҷом медиҳад. тӯб то ба дохили ҷаримагоҳ рафта то ба ҳамдастаи ӯ намерасад. дар кӯшиши аввал ӯ тӯбро маҳз ба Сиёваш Ҳақназаре ирсол карда буд ва Ҳақназаре тавонист аввалин зарбаи кунҷиро ба нафъи тимаш кор кунад. вале дар кӯшиши дуюм бозигарони дастаи Истиқлол муваффақ нашуданд то ба дохили ҷаримагоҳ роҳ ёбанд. дастаи Эсхата бошад. дӯстони азиз, биёед инҷо ба ҳуҷуми дастаи Истиқлол таваҷҷӯҳ кунем. имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. зарбаро мунтазир мешавем. зарба ва гол. гол. дар дақиқаи 8 рақобат ҳисоб боз мешавад. дӯстони азиз, чӣ гуна фурсат, чӣ гуна имконият ду вазъият ташкил карда тавонистанд бозигарони дастаи Истиқлол дар оғози рақобат, вале онро то ба нуқтаи ниҳоӣ бурда нарасониданд. ва дар дақиқаи 8 билохира дастаи шаҳри Душанбе ба пеш мебарояд ва онҳо ба задани гол даст ёфта тавонистанд. ҳисоб ба фоидаи дастаи Истиқлол 1-0. дар дақиқаи 8 рақобат Эҳсони Панҷшанбе аз ҳайати дастаи Истиқлол ба задани гол муваффақ шуд. санаи такрорро таваҷҷӯҳ мекунем. як ирсоли беноҳат хуб буд аз ҷониби Сиёваш Ҳақназаре ба дохили ҷаримагоҳ. санаи такрорро таваҷҷӯҳ мекунем. чӣ гуна як паси олӣ анҷом медиҳад ба самти Эҳсони Панҷшанбе. бубинед ки ҳатто ба муқобили самти ҳаракати дарвозабон инҷо Эҳсони Панҷшанбе зарба зад ва тӯб ба тури дарвозаи Иззатулло Турсунов ворид гардид. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, дӯстони азиз, дастаи Эсхата охирин рақобати худро ба муқобили дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор доир карда буд. дар он бозӣ дастаҳо мусобиба қайд гирифтанд. рақобат дар майдони хонагии дастаи Эсхата сурат гирифт ва бо натиҷаи 1-1 он бозиро дастаҳоро ҷамъ баст намуданд. бозии қаблиро низ дастаи Эсхата бо натиҷаи 3-3 мусоби ҷамъ баст кард. он бозӣ ба муқобили дастаи клуби марказии варзиши Артиш буд. дар оғоз онҳо тавонистанд ба задани гол даст ёбанд. аниқташ дар оғози нимаи дуюм ҳисобро боз карданд. дар он 6 голе ки дар он бозӣ ба ҳадаф расонида шуд, ҳамаш дар қисмати дуюм ба ҳадаф расонида шуд. инҷо як имконияти дигар метавонист барои бозигарони дастаи Истиқлол ба вуҷуд ояд, вале онҳо дар назди ҷаримагоҳ натавонистанд ки тӯбро соҳиб шаванд. Жозеф Окоро ҷо паси иштибоҳ
анҷом медиҳад. Як ирсоли хеле хуб ба хати ҳамла. Таваҷҷӯҳ мекунем ба Санҷар Рехсибоев, бозигари дастаи Эсхата ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол ворид мешаванд ва тӯб аз майдон ҳам берун гардид. На, ҷо ишора мешавад ки тӯб дар майдон будааст ва бояд бозӣ идома дода шавад. Ба Санҷар Рехсибоев инҷо дифоъгарони дастаи Истиқлол имконият надоданд ки ҳуҷумро идома диҳад ва аксул ҳуҷуми дастаи Истиқлолро метавонистем мутаваҷҷеҳ шавем. Албатта агар инҷо бозигар ин тим аз пой афтонида намешуд. Масрур Ғафуров дар рақобат бо Диёрбек Шавқиев аз пой афтид. дар мавриди бозии дастаҳои Эсхата ва клуби марказии варзиши Артеш ҳарф зада истода будем. Дӯстони азиз, чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, дар нимаи дуюм 6 гол ба ҳадаф расонида шуд ва дар аввал бозигарони дастаи Эсхата тавонистанд ки ба задани гол даст ёбанд. инҷо маълум мешавад ки бозигари дастаи Истиқлол қоидаи бозиро вайрон кардааст ва боз ҳам дастаи шаҳри Душанбе бо тӯб қарор дорад. Як ҳуҷуми дигар ва инҷо ҳатто дарвозабон мувозинати худро аз даст дод. Бозигарони дастаи Истиқлол тӯбро соҳиб мешаванд. Як зарбаи дигар ва гол. ҳисоб 2-0 мешавад. бубинед ки дар оғози рақобат то ба дақиқаи 15 аллакай ҳисоб 2-0 аст ва боз ҳам Эҳсони Панҷшанбе голи дуюми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф мерасонад ва муаллифи дубл мешавад. албатта бартарӣ ба дастаи Истиқлол дода мешуд дар ин рақобат, вале мо аз ҷониби бозигарони хатти дифои дастаи Эсхата инқадар бозии бадро мунтазир набудем. инҷо иштибоҳи калонро маҳз Иззатулло Турсунов анҷом дод. мувозинати хешро аз даст дод, аз пой афтид ва маҳз аз ҳамин хотир бозигарони дастаи Истиқлол тӯбро соҳиб гардиданд. саҳнаи такрори ҳамин ҳолатро аз зовияи дигари майдон таваҷҷӯҳ мекунем. бале мувозинати хешро аз даст дод Иззатулло Турсунов. тӯбро Масрур Ғафуров қабул кард ба дохили ҷаримагоҳ ба мавқеъе ки дар он ҷо Эҳсони Панҷшанбе қарор дошт равон кард ва бозигари рақами 17 бе ягон мушкилӣ онро таслими дарвозаи Иззатулло Турсунов гардонид. боз як ҳуҷуми дигар аз ҷониби бозигарони дастаи Истиқлол метавонист ташкил ёбад. боз ҳам тӯб дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол аст. Кирилл Суслов пас ба Сиёваш Шахназарӣ. боз ҳам Диёрбек Шавқиев дар замин хоб аст. аллакай як маротиба ин бозигар аз пой афтонида шуд ба ҳамин тартиб ва каме осеб ҳам мегирад. табиб ба кӯмаки ӯ мешитобад ва ёрии аввалияи тиббиро ҳам ба ӯ хоҳад расонид. дар бозӣ ба муқобили дастаи клуби марказии варзиши Артеш дастаи Эсхата бо натиҷаи 1-0 пешсаф буд. баъдан як бора клуби марказии варзиши Артеш дар ҳамон бозӣ тавонист 3 гол пайҳам ба ҳадаф расонад. ҳисоб 3-1 шуд. то ба анҷоми вақти асосии рақобат ҳисоб 3-1 буд ва вақте ки довар 6 дақиқа ба он бозӣ илова кард, бозигарони дастаи Эсхата тавонистанд ки ба задани 2 гол даст ёбанд ва маҳз як голи онро Ҷаҳонгир Акбарзода ба ҳадаф расонид. бозигаре ки таҳти рақами 77 дар ҳайати дастаи Эсхата ҳунарнамоӣ мекунад, дар он бозӣ аз ҳайати захира ба бозӣ ворид гардида буд. боз ҳам тӯб дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол аст. пас ба Кирилл Суслов ва дигар бора тӯб ба бозигарони хатти дифоъ баргардонда мешавад. Содиқҷон Қурбонов ирсол ба самти Жозеф Окоро. бубинед ки бо 5 дифоъгар бозигарони дастаи Истиқлол ҳунарнамоӣ карда истоданд, вале ташкили ҳамраҳо барои онҳо он қадар мушкил нест. аз уҳдаи иҷрои вазифаҳои худ бозигарони дастаи Истиқлол то ба ин дақиқаҳо ба хубӣ баромада истоданд. Санҷар Рехсибоев тӯбро мегирад ва боз онро аз даст дод ва қоидаи бозӣ ҳам ба муқобили бозигари рақами 7 дастаи Эсхата вайрон шудааст. ба ғайр аз ин рақобат дастаи Истиқлол боз 4 бозии дигар бояд доир кунад ба муқобили дастаҳои ҳосилот Истаравшан, Ҳулбук ва Вахш. бояд қайд кард ки ин даста ба муқобили дастаи Вахш як бозӣ дорад. дастае ки айнол дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи аввал аст ва барои пойгаи қаҳрамонӣ кӯшиш карда истодааст.
ва бо эҳтимоли зиёд тақдири қаҳрамонӣ маҳз дар ҳамон бозӣ байни ҳамдигари дастаҳо ҳал хоҳад шуд. Николас Стошич низ инҷо тӯбро қабул мекунад. Содиқҷон Қурбонов пас ба Амирбек Ҷурабоев, дигар бора ба Қурбонов тӯб баргардонда мешавад. Исоли Чобанов ба хати ҳамла. Бозам ба иштиборот доданд бозигарони дастаи Эсхата. Ирсоли Масрур Ғафуров ба дохили ҷаримагоҳ. Як имконияти дигар метавонист барои бозигарони дастаи Истиқлол ба вуҷуд ояд ва тӯб аз майдон берун мешавад. Зарбаи куҷи ҳам аст. Дуюмин вазъияти стандарти ба нафи дастаи шаҳри Душанбе. аз кӯшиши аввал онҳо муваффақ нагардиданд ки ба задани гол даст ёбанд. Акнун мутаваҷҷеҳ мешавам ки ин фурсатро онҳо чӣ гуна истифода хоҳанд кард. ин маротиб нест дар назди тӯб Сиёваш ҳақназарӣ аст. Партов ҳақназарӣ ба дохили ҷаримагоҳ. Як зарбаи дигар ва бозигарони дастаи Истиқлол наздик буданд то голи сеюми хешро ба ҳадаф бирасонанд, вале тӯб аз болои чорчӯбаи дарвоза ҳаракат карда аз майдон берун мешавад. албатта нисбат ба дигар хатҳои ҳамлаи дигар дастаҳо, дастаи Эсхата хати ҳамлааш беҳтар ҳунарнамоӣ кард. 29 гол задааст дастаи Эсхата дар ин мавсим дар 21 дидор, вале нагуфта намонад ки хати дифои даста низ яке аз хатҳои дифои заиф маҳсуб мешавад. 24 гол ба дарвозаи хеш сар додан бонгдорон. Як партофти дигар ба дохили ҷаримагоҳ аз зарбаи кунҷӣ анҷом дода шуд. Тӯб ҳанӯз дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол боқӣ мондааст. Амирбек Ҷурабоев пас ба канори чапи майдон Табриз Исломов. бозигарони дастаи Эсхата акнун пурра ба мавқеъҳои худ боз мегарданд ва оҳиста-оҳиста кӯшиш карда истоданд то тӯбро аз бозигарони дастаи Истиқлол бигиранд. пас ба қафо ба Никола Стошич равон карда мешавад. тӯбрабои бозигарони дастаи Эсхата. идомаи ҳуҷуми бонгдоронро метавонем таваҷҷӯҳ кунем ва Жозеф Окоро муваффақ гардид то тӯбро аз Иброҳим Эшонхонов бигирад. анҷомдиҳии ҳамла барои бозигарони дастаи Эсхата нарасида истодааст ва то ба ин дақиқаҳо мо аз ҷониби бонгдорон ягон ҳуҷуми хавфнокро мушоҳида накардем. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба аввалин вазъияти стандартӣ аз зарбаи кунҷӣ ки ба нафи бозигарони дастаи Эсхата ба вуҷуд омад. аслан имконияти хуб аст барои бонгдорон. партов ба дохили ҷаримагоҳ. инҷо ягон нафар аз бозигарони дастаи Эсхата ба тӯб расида натавонистанд. дастаи Истиқлол дар 17 бозие ки доир кард 11 ғалаба, 4 мусовӣ ва 2 бохтро дар омори худ ба қайд гирифт. албатта дар доираи лигаи олӣ 2 маротиба мувоҷиҳи шикаст шуд дастаи Истиқлол. дар бозӣ ба муқобили дастаи Равшан аввалин бохти худро ба қайд гирифт дар ин мавсим ки он бозӣ дар доираи бозиҳои даври 9 лигаи олӣ баргузор шуда буд ва ба таври ғайриинтизор дар ҳамон рақобат Аҳтам Назаров тӯбро ба дарвозаи Истиқлол ворид кард ва бо ҳамон ягона гол дастаи Истиқлол дар рақобати марказии даври 9 аз Равшан шикаст хӯрд. бохти дигаре ки дастаи Истиқлол дар ин мавсим ба қайд гирифт дар рақобат ба муқобили дастаи Хуҷанд буд. такрори ҳамон голе ки эҳсони панҷшанбе ба ҳадаф расонид коргардон ба мо шумо нишон дода мешавад. албатта инро ирсоли головаре ки Сиёваш ҳақназарӣ анҷом дод онро низ бояд дар алоҳидагӣ таърифу тавсиф ҳам кард, чунки якдигарфаҳмии хеле олӣ доштанд Сиёваш ҳақназарӣ бо
эҳсони панҷшанбе ва инак голи дуюми бозигар рақами 17 дастаи Истиқлол нишон дода мешавад. Ва бояд қайд кард ки дар ҳамон гол маҳз иштибоҳи Иззатулло Турсунов бар аъло эҳсос мешуд. дар рақобат ба муқобили дастаи Хуҷанд бошад голро Шонпол Камолафе ба ҳадаф расонид. Довар мешавем ки Камолафе дар равзанаи гузариши трансферӣ дар нимаи мавсим ба ҳайати дастаи Истиқлол омада буд. бозам тӯб аз майдон берун мешавад. бозам зарбаи кунҷӣ аст. дуюмин зарбаи кунҷӣ ба нафъи бозигарони дастаи Эсхата. бозам таваҷҷӯҳ мекунем ки аз ин имконият шогирдони Шӯҳрат Умаров чӣ гуна истифода мекунанд. партов ба дохили ҷаримагоҳ. ҳарчанд зарба зад бозигари дастаи Эсхата дар рақабати дуюм ва инҷо маълум мешавад ки тӯб бо расиш ба бозигари дастаи Истиқлол аз майдон берун гардидааст. Санҷар Ихсибоев дар рақабати дуюм муваффақ шуд ки зарба бизанад, вале зарбаи нон қадар қавӣ. ин ҳолатро бо бозигузорӣ анҷом медиҳанд. ирсоли Санҷар Ихсибоев ва ҳам дастаи дигараш бо тӯбрабои бозигарони дастаи Истиқлол як аксулҳуҷуми суръатнок инҷо бозигарони дастаи Истиқлол ташкил мекунанд. ирсол ба Жозеф Окоро, пас ба канори дигари майдон зарбаро мунтазир мешавем, вале зарба намезанад Масрур Ғафуров. пас ба қафо як ирсоли дигар ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯб аз майдон берун гардид. ирсол аз ҷониби Кирилл Суслов буд, бозигаре ки имрӯз дар ҳайати дастаи Истиқлол дар канори рости хати ҳамла яке аз бозигарони фаул аст. ин сеюмин ҳуҷум аст ки бо иштироки бозигари рақами 15 дастаи Истиқлол Кирилл Суслов анҷом дода мешавад. эҳсони панҷшанбе аз канори чапи майдон тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. партов тиёб ба дохили ҷаримагоҳ ва дарвозабон пешдастӣ карда ин ҳолатро баргардонед ва маълум мешавад ки Жозеф Окоро ба муқобили Иззатулло Турсунов қоидаи бозиро ҳам вайрон кардааст. чӣ гунае ки дар боло қайд кардем, дастаи Истиқлол 11 пирӯзӣ дорад то ба 17 бозие ки доир кард. ин рақобати 18-ум аст ва айни ҳол бо натиҷаи 2-0 пешсаф аст. дар омори худ нисбат ба дастаи Истиқлол Вахш як ғалаба бештар дорад, 12 ғалаба дорад Палангони Боди Вахш, вале дастаи Вахш 21 бозӣ доир кардааст. дастаҳои дигар ба монанди Истиқлол ғалаба ба қайд нагирифтанд. ин миқдор ғалабаро танҳо як дастае ки 10 ғалаба дорад, ин дастаи клуби марказии варзиш Артиш аст ки аллакай 22 бозии хешро доир кард. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳуҷуми дастаи Истиқлол. эҳсони панҷшанбе тӯбро аз даст дод, он ба идораи бозигарони дастаи Эсхата мегузарад. Санҷар Ихсибоев бозам тӯбро аз даст дод. аллакай ин чандум ҳолат аст ки бозигари рақами 7 дастаи Эсхата тӯбро аз даст медиҳад. Акбарзода ирсол ба самти Бекзод Саидов ҳуҷуми дастаи Эсхата идома дода нашуд, чунки бозигарони дастаи Истиқлол тавонистанд тӯбро бигиранд. Жозеф Окоро, пас ба Амирбек Ҷурабоев, ирсол ба канори чапи майдон. идомаи ҳуҷумро метавонем таваҷҷӯҳ кунем. Табрез Исломов бо тӯб ҳаракат карда истодааст. аз канори чап имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст барои бозигарони дастаи Истиқлол. Иброҳим Эшонхонов бо тӯб қарор дошт ва каме осеб ҳам мегирад. Ален Чобанов бо тӯб ҳаракат карда истодааст. Жозеф Окоро, Амирбек Ҷурабоев, пас ба хати ҳамла ба мавқеъе ки дар он ҷо чун ҳамешагӣ Кирилл Суслов қарор дорад. пойбозиҳои Суслов пас ба эҳсони панҷшанбе. эҳсони панҷшанбе тавонист тӯбро дар идораи дасташ нигоҳ бидорад.
سیاوش حق‌نظری با توپ حرکت کرده است و دست به جریمه‌گاه نیز وارد می‌شود. یک ارسال دیگر با مرکز خط حمله بود که بازیکنان دسته اسخات توانستند که توپ را صاحب شوند. یک پاس با خط حمله. اکنون اینجا سنجر اخسیبویف رو متوجه می‌شویم که حتی با توپ رسیدن نتوانست. در مورد دسته اسخات چی رو میتوان گفت دوستان عزیز، چگونه که در بالا هم قید کردیم، بونگدوران در جدول مسابقه در زینه ششم هستند. یک امکانیت دیگر برای بازیگران دسته استقلال و توپ از میدان بیرون میشود. فرصت بهترین داشتند بازیگران دسته استقلال و مخصوصا مسرور غفورов تو در این رقابت خود نیز مؤلف گل شود. یک ارسال گل‌آور دارد بازیگر رقم 28 دسته استقلال. صحنه تکرار همون حالت رو توجه میکنیم. تنها دروازه‌بان باقی مانده بود که توپ را از او گذراند مسرور غفورов، ولی موفق نشد. با بازیگذاری این حالت انجام داده میشود. یک ارسال دیگر با داخل جریمه‌گاه در رقابت دوم بازیگران دسته اسخات موفق شدند و توپ را نیز از داخل جریمه‌گاه خویش بیرون کردند. اکنون با ادامه هجوم دسته اسخات توجه میکنیم. جهانگیر اکبرزاده با توپ قرار دارد. پس با خط حمله با کنار راست انجام داده شد با موقعی که در آنجا ابراهیم اشانخانов هنرنمایی میکند. بازیگران دسته استقلال پورا با موقع خود بازگشتند و یک ضربه که با سمت دروازه نیکولاس ستوشیچ انجام داده شد. البته این گونه ضربه ها با احتمال زیاد با طول دروازه این دروازه‌بان وارد نمیشوند، چون که ضربه نه اونقدر قوی انجام داده شد و توپ راست با سمت دستان نیکولاس ستوشیچ حرکت کرد. دسته اسخات اوشا در 21 رقابت که دایر کرد 7 غلبه 9 مساوی و 5 باخت رو با قید گرفت. 30 امتیاز دارد چگونه که در بولونیس قید کردیم. ولی در قسمت زیاد از بازی‌های مهم بونگدوران با پیروزی دست یافته توانستند. امکانیت برای بازیگران دسته استقلال پیدا می‌شود. ضربه و گل. حساب 3-0 گردید. در دقیقه 27 رقابت رستم سویرف مؤلف گل می‌شود. ضعیفی خط دفاع دسته اسخات برالو احساس می‌شود. دقیقه 27 بازی حساب 3-0. گل سوم دسته استقلال رو رستم سویرف زد. صحنه تکرار رو اکنون توجه میکنیم. اینجا تا امکانیت بود که توپ رو با هم دسته دیگرش روان کند رستم سویرف، ولی تصمیم گرفت که ضربه زند. 3-4 تن از دفاعگران دسته اسخات را ببینید که چی کار میکنند. 3 کس با رستم سویرف مبارزه برد، ولی یگان تای آن نتوانست که صد راه ضربه سویرف را بگیرد. دقیقه 28 رقابت است و حساب علاقه 3-0. دو گل را حسانی پنجشنبه بعد افرسانید و اکنون رستم سویرف نیز اسم خود رو همچون مؤلف گل با قید میگیرد. چگونه که در بالا قید کردیم دسته اسخات در رقابت‌های مهم توانست که با پیروزی دست یابد. در بازی با مقابل دسته رگرتاداس با اینجا 3-0 ظفر یافت. در بازی با مقابل دسته خوجند در دربی شهر خوجند که در دایره بازی‌های دور 16 لیگ اولی صورت گرفت، دسته اسخات با پیروزی دست یافت. یک امکانیت دیگر برای دسته شهر دوشنبه به وجود میاد از در هم برهمی. اونجا بازیگران دسته استقلال و مخصوصا مسرور غفورov نتوانست که ثمرناک استفاده کند و عزت‌الله ترسونов نیز کمی آسیب میگیرد. ببینید که زود هجوم‌های خطرناک را تشکیل کرده ایستادند بازیگران دسته استقلال و علاقه 3 دفعه موفق گردیدند که توپ را به دروازه عزت‌الله ترسونov روان نمایند. از ضربه کنجی توپ به سمت سیاوش حق‌نظری روان گردید. اینجا مسرور غفورov کوشش کرد ولی نتوانست که توپ را صاحب شود.
бозии дастрои хата ва регартадаст албатта баъд аз финали ҷоми тоҷикистон сурат гирифта буд. Дар финал низ ин ду даста бо ҳам рақобат карданд. Он бозӣ дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон сурат гирифт ва дар доираи лигаи олӣ бошад. дар ҳамин варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон даставо бозӣ карданд. дар ҳайати дастаи хата тағйирот ба амал оварда мешавад. бозигари рақами 2 Соҳибҷон Ҳакимов аз майдон гирифта шуд ва акнун минбаъд рақобатро дар мавқеи ӯ Амирҷон Раҳимов идома медиҳад. Соҳибҷон Ҳакимов бозигаре буд, ки дар хати дифоъ бозӣ мекард, капитани даста ва акнун дар мавқеи ӯ ҳамлагар ба бозӣ ворид мешавад. нугуфта намонад, ки дар нимаи аввали мавсим даставо бо ҳам рақобат карданд. дар доираи рақобатҳои даври 11-уми лигаи олӣ он бозӣ сурат гирифта буд ва бо натиҷаи 1-1 ҷамъ баст гардид. ва ҳар ду голро ҳам бозигарони дастаи хата ба ҳадаф расонинданд. Зоир Турсунов дар дақиқаи 48 дар нимаи дуюм ҳисобро боз кард ва баъдан Бахтиёр Зарипов ба таври ғайриинтизор тӯбро ба дарвозаи хеш ворид кард ва ҳисобро 1-1 намуд. бо гузораи 3 дақиқа аз голе ки Зоир Турсунов ба ҳадаф расонид ва бозӣ бо ҳамин ҳисоб ба интиҳо расид. пас ба самти Кирилл Суслов буд, вале то ба бозигари рақами 15 тӯб рафта нарасид. аниқтараш ирсоле ки ба самти Суслов анҷом доданд на он қадар дақиқ буд. тӯбравои бозигарони дастаи Истиқлол дар нимаи майдони дастаи хата як имконияти дигар барои дастаи шаҳри Душанбе ба миён омад. Рустам Соиров ба самти тӯб ҳаракат кард, вале мушоҳида кард, ки агар тӯбро қабул кунад ҳамчун ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта мешавад. аз ин хотир дигар кӯшиш накард. тӯб дар идораи бозигарони дастаи хата аст. Бекзод Саидов пас ба канори рости майдон ирсол ба самти Диёрбек Шавқиев буд, вале тӯбро дуруст ба самти ӯ ирсол карда натавонистанд. инҷо Ҷаҳонгир Акбарзода кӯшиш мекунад, вале тӯб ба Никола Стошич равон карда шуд. агар ба 5 бозии охири байни ҳамдигари дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Исхата назар афканем, дар 4 он дастаи Истиқлол ба пирӯзӣ даст ёфтааст. ҳамагӣ як рақобат мусови ҷамъбаст гардид, ки он ҳам ин мавсим буд дар доираи рақобатҳои даври 11-уми лигаи олӣ. чӣ гуна ки қайд кардем, он бозӣ бо натиҷаи 1-1 ҷамъбаст шуд. Санҷар Ихсибоев аз пои афтонида мешавад. ва зарбаи ҷаримавӣ ҳам ба нафи бонгдорон аст. паси Бекзод Саидов ба Сардорбек Хурсандов, ирсол ба канори дигари майдон ҳам ҳаст. инҷо тӯб ба Абдураҳмон Узохов бошад ба марказ, ба Акбарзода тӯбро бармегардонад. Акбарзода кӯшиш карда истодааст, вале натавонист тӯбро аз бозигарони дастаи Истиқлол бигирад. дигар бора тӯб ба идораи бозигарони дастаи хата мегузарад. паси Иззатулло Турсунов ба Санҷар Рихсибоев Суслов тӯбро соҳиб гардид, вале қоидаи бозиро ҳам ба муқобили Санҷар Ихсибоев вайрон кард. ҳатто дар соли гузашта дастаи Истиқлол бо натиҷаи 6-1 низ дастаи хатаро мағлуб кард. аз 5 бозии охир бо натиҷаи калоне ки дастаи Истиқлол ба пирӯзӣ ноил гардид, маҳз ҳамон рақобат буд, ки дар дораи бозиҳои даври 7-уми лигаи олӣ ба қайд гирифта шуд ва бо натиҷаи 6-1 дастаи шаҳри Душанбе тавонист ба пирӯзӣ даст ёбад. Иззатулло Турсунов пас ба маркази майдон ба Санҷар Рихсибоев буд. мо дар ин рақобат бозии Ҳоҷӣ Абдуманонро хеле кам мушоҳида мекунем. инҷо Диёрбек Шавқиев аст пои ҳафтид. Ҳоҷӣ Абдуманон ҳамон бозигаре аст, ки дар қисмати
зиёде аз рақобатҳои дастаи Эсхата аз ҳайати захира ба бозӣ ворид мешуд ва метавонист ки бозиро ба куллан дигар намояд. албатта ҳамон бозӣ ба муқобилаи дастаи Регар Тадазрун низ бояд инҷо ишора кард ки дар ҳамон бозӣ нест ҳоҷи Абдуманон тавониста буд ки саҳми бештари худро гузорад дар ғалабаи дастаи Эсхата. туп дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол аст. Ирсоли Чобанов ба Содиқҷон Қурбонов 58 бар 42 аст фоизи идоракунии туп. анқариб баробар тупро идора карда истоданд бозигарони дастаи Эсхата, вале дар сохтани ҳамлаҳои хатарнок, дар ташкили ҳуҷумҳое ки хеле хавф дошта бошанд барои бозигарони дастаи Истиқлол на он қадар муваффақанд шогирдони Шураҷон Умаров. як ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Истиқлол, эрсол ба дохили ҷаримагоҳ, имконият зарба ва бубинед ки ин ҳолатро бармегардонанд бозигарони дастаи Эсхата. беҳтарин фурсате ки бозигарони дастаи Истиқлол доштанд то ҳисоб 4 бар 0 шавад, вале туп аз наздики хати дарвоза баргардонида мешавад. боз ҳам Иззатулло Турсунов дар замин хоб аст. осеба мегирад дарвозабони дастаи Эсхата. саҳнаи такрори ҳамон ҳолатро мунтазир мешавем. Рустам Суэров зарба зад ва бубинед ки чӣ гуна ин зарбаро Амирҷон Раҳимов баргардонид. бозигаре ки дар идомаи рақобат ба бозӣ ворид гардид, ӯ Соҳибҷон Акимовро иваз кард ва дар хати дифоъ нест як кӯмаки бениҳоят хуби худро кард. бозиро идома дода метавонад Иззатулло Турсунов. туп ба ӯ равон карда мешавад. бояд маст дарвозабони дастаи Эсхата тупро ба рақобат ворид намояд. пасе Кирилл Суслов ба Амирбек Ҷурабоев, ирсол ба Қафо, Содиқҷон Қурбонов, Алин Чобанов, пас ба Суслов ба Чобанов, туп баргардонида мешавад. Қурбонов, эҳсони панҷшанбе дигар бора ба Қурбонов тупро бармегардонад. як ирсоли баланд ба Табрез Исломов. ҳуҷуми дастаи Истиқлол идома дода нашуд. пас ба Қафо ба Жозеф Окоро. با کوشش زیاد بازیگران دستای اسخط توپ رو میگیرند ولی زود اون رو از دست میدهند. احسان پنجشنبه از پای افتونیده شد. دیوربک شوقیف قاعده بازی رو بیان کرد. امیربک جورابویف پس با صادقجان قربانوف. باز هم پس اینو آنیق با دروازه‌بان دسته اسخط چی شده است؟ امروز در این رقابت با سروسی مگیرو دو دست شده است. برای بازیگران دسته استقلال هجوم رو توجه میکنیم. کیریل سوسلوف پس بس یواش نظری و بونگدوران توپ رو گرفتند. به احتمال زیاد اون دیگر برای اداره بازیگران دسته استقلال گذاشت ولی نه. ارسال سنجر اخسیبویف با کنار دیگری میدان
ба мавқеъе ки дар он ҷо ҳоҷӣ абдуманон бозӣ карда истодааст. ва боз ҳам бозигарони дастаи Истиқлол тӯбро соҳиб гардиданд. Табриз Исломов, Чӯбанов тӯбро ба Суслов равон мекунад. як партофти хеле баланди дигар ба канори чапи майдон. Эҳсони Панҷшанбе тӯб аз бозигари дастаи Эсхат аз майдон берун гардид. хеле мушкил аст ки бозигарони дастаи Эсхат аз ин фишор берун оянд. як хато кард инҷо Чӯбанов, вале дигар бора бозигарони дастаи Истиқлол тӯбро соҳиб шуданд ва қоидаи бозӣ ҳам ба муқобили бозигари ин даста вайрон мешавад. Кирилл Суслов. дар бештари вақт ту ба хати дифоъ баргардонда мешавад. хати дифои дастаи Истиқлол ва Чӯбанов, Қурбонов ҳамроҳ бо Ҷурабоев бо пасҳои кӯтоҳ миёни ҳам бозӣ карда истоданд. ту ба зав дигар бора ба бозӣ ворид карда шуд. он дар идораи бозигарони дастаи Эсхат аст. Диёрбек Шавқиев пас ба канори дигари майдон ба мавқеъе ки дар он ҷо Иброҳим Эшонхонов бозӣ карда истодааст. ирсол ба Бекзод Саидов, пас ба хати ҳамла ва тӯб то ба Амирҷон Раҳимов рафта нарасид. Амирҷон Раҳимов ҳарчанд бозигари хати ҳамла аст, вале имрӯз дар мавқеъи дифоъгар бозӣ карда истодааст. дар хати дифоъ дар канори чап. тӯб дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол аст. ҳуҷуми навбатии онҳоро таваҷҷӯҳ мекунем. пас ба дохили ҷаримагоҳ ва он аз Абдураҳмон Узохов аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷии навбатӣ ба нафъи дастаи шаҳри Душанбе аст. даҳумин зарбаи кунҷӣ аст дар рақобати имрӯза ва 7-3 дастаи Истиқлол аз рӯи ташкили зарбаҳои кунҷӣ пешсаф аст. партов ба дохили ҷаримагоҳ Санҷар Ихсибоев тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Санҷар Ихсибоев ҳарчанд дар хати ҳамла маҳорати бештар дорад, бубинед ки дар хати дифоъ низ ба дастааш кӯмак карда истодааст. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Истиқлол пайдо гардид, вале пас нодуруст анҷом дода шуд. ҳуйдавайронкунии навбатӣ. Иброҳим Эшонхонов аз пой афтонида шуд. Диёрбек Шавқиев. идомаи ҳуҷуми дастаи Эсхатаро таваҷҷӯҳ мекунем. Амирҷон Раҳимов пас ба Диёрбек Шавқиев ба хати дифоъ ба Садубек Хурсандов тӯб баргардонда мешавад. дар ин бозӣ нисбат ба канори чапи хати ҳамлаи дастаи Эсхата канори росташ фаъолтар аст ва ин аввалин маротиба аст ки мо канори рости хати ҳамлаи дастаи Эсхатаро дар ҳуҷум мебинем. албатта дар мавқеъе ки дар он ҷо ҳоҷӣ Абдуманон бозӣ карда истодааст. Суслов пас ба Чӯбанов. Суслов метавонад ҳуҷуми дастаи Истиқлолро идома бидиҳад. Масрур Ғафуров аз пои афтид метавонад идомаи ҳуҷуми дастаи Истиқлолро ташкил намояд. ирсоле ки ба дохили ҷаримагоҳ кард. тӯб хеле баланд ҳаракат кард. ҳарчанд Рустам Соиров ҷаиш анҷом дод, вале натавонист ки дар рақабати дуюм тӯбро соҳиб шавад. дақиқаи охираи нима якум ҷараён дорад. ҳисоб 3-0 аст. бартарии дастаи Истиқлол дар ин рақобат бар аъло эҳсос мешавад.
санҷар ихсибоев кӯшиш кард, вале тӯбро аз даст доданд. Бозигарон дастаи Схата. бозам қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Масрур Ғафуров аз пой афтонида шуд. чӣ гуна ки мушоҳида мекунем, вақти асосии нимаи якум ба интиҳо расид. Бахтиёр Комилов ба вақти нимаи якум 1 дақиқа илова кард. бозигарони дастаи Истиқлол дар ҳуҷум қарор доштанд, вале меҳмонон тӯбро соҳиб гардиданд. санҷар ихсибоев бо тӯб ҳаракат карда истодааст, кӯшиш карда истодааст то тӯбро дар идораи дастааш нигоҳ дорад. бо ду тан аз бозигарони дастаи Истиқлол мубориза бурд ва билохира ӯро аз пой афтонида. масрур Ғафуров бо эҳтимоли зиёд ба муқобили санҷар ихсибоев қоидаи бозиро вайрон кард. ба ҳар ҳол коргардон такрори ҳамон ҳолатро ба мо шумо нишон медиҳад. бале масрур Ғафуров ҳатто Кирилл Суслов низ кӯшиш кард то тӯбро аз санҷар ихсибоев бигирад, вале муваффақ нашуд. тӯб дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол аст. Рустам Соиров пас ба Амирбек Ҷурабоев. имконияти идома додани ҳуҷум аст. Эҳсони Панҷшанбе бо тӯб ва бозигарони дастаи Схата тӯбро соҳиб гардиданд. як ҳуҷуми хавфнокро низ мо метавонем аз ҷониби бозигарони дастаи Схата таваҷҷӯҳ кунем. Ҷаҳонгир Акбарзода тӯбро мегирад, вале Жозеф Окоро пешдастӣ кард. хуб, ба ин тартиб дӯстони азиз, садои уштаки Бахтиёр Комилов баланд мешавад ки аз он шаҳодат медиҳад ки нимаи аввали рақобат миёни дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Схатаи шаҳри Хуҷанд бо натиҷаи 3-0 бо голҳои задаи Эҳсони Панҷшанбе ва Рустам Соиров ба интиҳо мерасад. дастаҳо ба танаффус мераванд. мо низ тӯли 15 дақиқа танаффус хоҳем кард ва баъдан ба варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бармегардем то якҷо бо шумо нимаи дуюми рақобатро тамошо намоем. пайгири мо бошед. шогирдони худ маслиҳатҳои муфиди хешро дод ва бояд қайд кард ки дастаи Схата дар нимаи аввали бозӣ яке аз ҳунарнамоии хеле бади худро нишон дод. дар оғоз тағйирот ба мушоҳида мерасад. бозигари ҳами панҷи дастаи Истиқлол аз майдон берун гардид. Содиқҷон Қурбонов оне ки дар хати дифоъ ҳунарнамоӣ карда истода буд ва акнун дар мавқеи ӯ бозиро Рудолф Туркай идома медиҳад, оне ки таҳти рақами 95 бозӣ мекунад. Содиқҷон Қурбонов дифоъгар буд ва бояд қайд кард ки Рудолф Туркай низ бозигаре аст ки дар хати дифоъ ҳунарнамоӣ мекунад. яъне Игор Черевченко тағйиротро вобаста ба мавқеъ анҷом дод. биёд ҳоло ки фурсат ҳаст, ҳоло ки вақт дорем, дӯстони азиз, шуморо бо ҳайати дастаҳо шинос намоем. дарвозабони дастаи Истиқлол Николас Тошич аст, онҳое ки дар дифоъ ҳунарнамоӣ мекунанд. Тамбрез Исломов, Жозеф Окоро, Марлен Чобанов, Кирилл Суслов ва Содиқҷон Қурбонов буд ки акнун ӯ майдонро тарк кард ва дар мавқеи ӯ бозигари рақами 95 Рудолф Туркай
рудолф туркай бозиро идома медиҳад. Як зарбаи сахту мустаҳками дигар ба самти дарвоза. Ту ба сутуни дарвоза бархӯрд ва ба бахти Иззатулло Турсунов он ба тури дарвозаи ӯ ворид нашуд. Дар оғози нимаи дуюм низ бубинед ки чӣ гуна имкониятҳо пайдо карда истоданд бозигарони дастаи Истиқлол. Дар нимаи аввал хати дифои дастаи Эсхата бениҳоят бад бозӣ кард ва ҳамон ҳунарнамоиро дар нимаи дуюм низ бонкдорон нишон дода истоданд. Дар хати ним ҳимояи дастаи Истиқлол бошад Амирбек Ҷурабоев ҳамроҳ бо Эҳсони Панҷшанбе, инчунин Сиёваш Ҳақназарӣ низ бозӣ мекунад. Ду ҳамлавар имрӯз дар ҳайати аввалияи дастаи Истиқлол ворид гардид ва маҳз ҳамон ду ҳамлавар дар нимаи дуюм низ бозиро идома дода истоданд ки онҳо Масрӯр Ғафуров ва Рустам Соиров ба ҳисоб мераванд. Рустам Соиров аллакай як гол зад ва Масрӯр Ғафуров бошад як имконияти беҳтарин дошт ки истифода накард, ҳарчанд бозигари рақами 28 дастаи Истиқлол муаллифи як ирсоли головар ҳаст. То ба ин дақиқаҳо сармавии дастаи Истиқлол чӣ гуна ки дар боло ҳам қайд кардем, мутахассис аз кишвари хориҷа Игор Черевченко аст ки ӯ имрӯз шогирдони худро бо тали ҷоишавӣ 5-3-2 ба бозӣ ворид кардааст. Биё таваҷҷӯҳ кунем ба як ҳуҷуме ки бозигарони дастаи Эсхата ташкил карданд, вале Санҷар Иқсибоев тӯбро ба қафо ба Санҷар Сабуров пас медиҳад ва ҳуҷуми дастаи Эсхата ба ин тартиб қатъ мешавад. Дар ҳайати дастаи Эсхата бошад дарвозабон Иззатулло Турсунов аст, онҳое ки дар хати дифоъ бозӣ мекунанд Абдураҳмон Узохов, Сардорбек Хурсандов, Рустамҷон Сабуров, Соҳибҷон Ҳакимов низ буд. Чӣ гуна ки мушоҳида кардем дар нимаи аввали рақобат сармавиро аз майдон гирифт. Капитани дастанро ва дар мавқеи ӯ бозигари рақами 19 Ҳамидҷон Раҳимовро ба бозӣ ворид кард. Бозигарони хати ним ҳимояи дастаи Эсхата Бекзод Саидов, Ирбои Мешонхонов, Диёрбек Шавқиев ва Ҳоҷӣ Абдуманон ба ҳисоб мераванд. Як имконияти дигар ва дар назди пои хеш Рустам Соиров тӯбро нигоҳ дошта натавонист. Дар хати ҳамлаи дастаи Эсхата бошад Санҷар Иқсибоев ҳамроҳ бо Ҷаҳонгир Акбарзода бозӣ карда истоданд. Сармавии дастаи Эсхата Шураҷон Умаров ба ҳисоб меравад. ӯ имрӯз дар ин рақобат шогирдони худро бо тайри ҷоишавӣ 4-4-2 ба рақобат ворид кардааст. Ду ҳамлаваре ки ӯ имрӯз дар ҳайати дастааш ҷо додааст Санҷар Иқсибоев ва Ҷаҳонгир Акбарзода ба шумор мераванд. Санҷар Иқсибоев то ба ҳадде ки тавонист ҳунарнамои хуб нишон дод дар мавқеи худ, вале мо аз ҷониби Акбарзода ягон зарбаи мустаҳкамро надидем. Як фурсати дигар ва ҳисоб 4-0. Дар оғози нимаи дуюм низ бозигарони дастаи Истиқлол гол мезананд. Рустам Соиров дар ин рақобат голи дуюми хешро ба ҳадаф мерасонад. Акнун ҳам Рустам Соиров ва ҳам Эҳсони Панҷшанбе дар ҳисобҳои худ ду голи доранд. бубинед ки як ҳуҷуми барқосо ташкил карданд шогирдони Игор Черевченко. Боз ҳам Рустам Соиров ба задани гол даст ёфт. Чӣ гуна имконият пайдо кард, чӣ гуна мавқеияти холӣ ба бозигари рақами 9 дастаи Истиқлол вогузор гардид ва боз ҳам ин ҷо аз заифии хати дифои дастаи Эсхата бояд сухан гуфт. Натавонистанд бозигари рақами 9-ро ба хубӣ пӯшонанд ва ирсоле ки ба самти Рустам Соиров анҷом дода шуд дар сатҳи бениҳоят хуб ҳам буд. акнун ҳисоб то ба торумор рафта мерасад. Дастаи Эсхата дигар ҳеҷ чиз барои аз даст дода надорад дар ин рақобат ва бояд акнун бештар ба хати ҳамла таваҷҷӯҳ кард ва ҳуҷумҳоро бештар намуд, чунки аллакай ҳисоб 4-0 аст ва бозиро аз бохт наҷот додан барои онҳо хеле мушкил ҳам аст ва ҳатто имконнопазир мегардад рафта. Албатта бо ин ҳунарнамоие ки онҳо дар хати дифоъу ҳамла нишон дода истоданд. Як ирсоли дигар, як ҳуҷуми хавфнокро метавонанд бозигарони дастаи Истиқлол дар ҳамин ҳолат ташкил кунанд. Масрӯр Ғафуров бозигарони дастаи Эсхата то бо соҳиб гардиданд. Диёрбек Шавқиев ҳуҷуми дастаи Эсхата метавонад идома дода шавад. Ҷаҳонгир Акбарзода пас ба хати ҳамла ва суръати Ҳоҷӣ Абдуманон кифоягӣ накард. ва инро низ бояд ба инобат гирифт ки ирсоле ки ба самти Ҳоҷӣ Абдуманон анҷом дода шуд тӯб бо суръати хеле баланд ҳаракат кард ва аз ин хотир агар кӯшиш ҳам мекард Ҳоҷӣ Абдуманон тӯбро соҳиб гардида наметавонист. Акнун тӯб ба идораи бозигарони дастаи Истиқлол мегузарад. Пас ба қафо анҷом медиҳад Табриз Исломов.
Жозеф Окоро. Пас ба Рудольф Туркай. Рудольф Туркай ҳамун бозигаре аст ки дар нимаи дуюми рақобат ба бозӣ ворид гардид. Эҳсони панҷшанбе як зарбаи дигар ва қареб буд ки хет-трикро ба номи худ қайд намояд. Бозигари рақами 17 дастаи Истиқлол зарбаи беноҳоят хуб анҷом дод. албатта на беноҳоят хуб, вале зарбаи хуб. Агар зарбаи беноҳоят хуб анҷом медод, пас ту ба тури дарвоза ворид мешуд. ба ҳар ҳол шумораи зарбаҳои дастаи Истиқлолро ба самти дарвоза бештар кард. Иззатулло Турсунов аз назди дарвозаи хеш тӯбро ба рақобат ворид кард. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки дар баробари ин рақобат инчунин бозии дастаҳои Ҳулбук Равшан ва Паншеру Ҳосилот ҷараён дорад. Дар рақобати дастаҳои Паншер ва Ҳосилот бозӣ мусови баробар аст. Низ бояд ба қайд гирифт ки дастаи Паншер пас аз оне ки сармоябиашро иваз кард, дар нимаи дуюми мавсим ҳунарнамои беноҳоят хуб нишон дода истодааст. Ба ин ҳол бозиаш бо дастаи Ҳосилот мусови ҷараён дорад. дар доираи даври қаблӣ низ дастаи Ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ тавонист бо натиҷаи 2-1 дастаи Реганта дастро шикаст кард. ва ин дуюмин пирӯзии даста дар ин мавсим буд ва ҳар ду пирӯзиҳо ҳам дастаи Паншер дар нимаи дуюми мавсим ба қайд гирифт. фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи Истиқлол пайдо мешавад. Сиёваш Шахназарӣ дар дохили ҷаримагоҳ бо туп ҳаракат карда истодааст. ирсоли ноаниқ анҷом дод, вале ба ҳар ҳол Рустам Соиров тӯбро гирифт дар дохили ҷаримагоҳ. Соиров аз поя афтид, вале довар чизе ишора намекунад. маълум аст ки ҳама чиз аз рӯи қоидаи бозӣ буд. акнун ба ҳуҷуми дастаи Эсхата таваҷҷӯҳ мекунем. Ҳоҷӣ Абдуманон ба дохили ҷаримагоҳ мехост ба ҳамдастаи дигараш тӯбро ирсол кунад, вале муваффақ нашуд. ҳоҷӣ Абдуманон дар нимаи аввали рақобат низ хеле кам эҳсос мешуд бозингар. акнун дар нимаи дуюм низ муваффақ накардид ки ирсолро дурусту дақиқ ба дохили ҷаримагоҳ анҷом диҳад. тӯб аз майдон берун мешавад. Николас Стошич бояд аз назди дарвозаи хеш онро дигар бора ба рақобат ворид намояд. то ба даври 20 рақобатҳо 7 бозингар, яъне 5 бозингар бо афголӣ дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳо қарор доштанд. як зарбаи мустаҳками дигар ба самти дарвоза. бозам тӯб аз болои чорчӯби дарвоза ҳаракат карда аз майдон берун мешавад. бозам имконият буд барои Рустам Соиров. ва инҷо маълум мешавад ки тӯб ҳатто ба дастони дарвозабон низ расидааст. бозигарони дастаи Истиқлол бояд аз канори рости майдон аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба бозӣ ворид намоянд. ҳаштумин зарбаи кунҷӣ аст ба нафи бозигарони дастаи Истиқлол. ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки аз ин фурсат онҳо чӣ гуна ба нафи худ истифода мекунанд. партов ба дохили ҷаримагоҳ, зарбаи Жозеф Окоро. бозигарони дастаи Истиқлол ишора мекунанд ки маҳз аз бозигарони дастаи Эсхата тӯб аз майдон берун шудааст. зарбаи кунҷии навбатӣ, нуҳумин зарбаи кунҷӣ ба нафи дастаи шаҳри Душанбе. партов ба дохили ҷаримагоҳ ва ин ба зарба ҳам монанд буд. Иззатулло Турсунов тавонист ки тӯбро баргардонад. акнун аз канори дигари майдон боз Сиёваш Ҳақназарӣ тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. маъмулан аз канори рости майдон аз зарбаи кунҷи Сиёваш Ҳақназарӣ тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ партов мекунад. аз канори чап бошад Эҳсони Панҷшанбе. як имконияти дигар, зарба ба самти дарвоза ва Иззатулло Турсунов ин маротиб муваффақ гардид ки тӯбро аз дохили ҷаримагоҳи хеш берун кунад. вале ҳамону ҳуҷуми дастаи Истиқлол идома дорад. боз ҳам зарбаи кунҷӣ, даҳумин зарбаи кунҷӣ ба нафи бозигарони дастаи Истиқлол.
Изатулло Турсунов каме усе мегирад. бале ва похест ва ӯ метавонад ки бозиро идома диҳад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба имконияте ки барои дастаи шаҳри душанбе ба вуҷуд омад. партофти эҳсони панҷшанбе ба дохили ҷаримагоҳ ва туп ба самти бозигари дастаи эсқат ҳаракат мекунад. як имконияти дигар барои мизбонони наминалӣ пайдо шуд. пас ба хафу ба Амирбек Ҷурабоев. Ҷурабоев бошад ба Суслов. ёдовар мешавем ки дар ин рақобат дувари асосӣ Бахтиёр Комилов аст аз шаҳри Кулоб, ба ӯ дар канорҳо Ҳасан Каримов аз шаҳри Нурак ва Исмоил Нуралиев аз шаҳри Нурак кӯмак карда истоданд. дувари чорум Амирҷон Хоркашев аз шаҳри Душанбе аст. комиссари бозӣ Усмон Бурҳонов аз шаҳри Душанбе ва нозири рақобат Равшан Ишматов аз ноҳияи Кушониён дар ин рақобат фаъолият карда истоданд. Жозеф Окоро пас ба канори рости майдон. Амирбек Ҷурабоев тӯбро қабул мекунад. ирсол ба хати ҳамла ба Табрез Исломов буд ва тӯб маҳз аз бозигари рақами 3 дастаи Истиқлол аз майдон берун гардид. дар ҳайати захираи дастаи Эсқата инчунин бо шумоли дарвозабони даста Муминҷон Гадоибоев инчунин 4 бозигари дигар ҳам аст, 2 дифоъгар ва 1 ҳамлаварун, 1 ним муҳофизаткар. бо эҳтимоли зиёд Бахтиёр Зарипов дар идомаи рақобат метавонад ба бозӣ ворид гардад. агар ӯ ба бозӣ ворид шавад, киро иваз мекунад? шояд бозигари рақами 77 Ҷаҳонгир Акбарзодаро иваз кунад. боз ки аст ки метавонад омада рафти бозиро тағйир диҳад? як зарбаи дигар ва ин маротиб низ ба бахти Иззатулло Турсунов тӯб аз паҳлӯи дарвозаи ӯ аз майдон берун мешавад. инҷо байрақшаи доварро низ ба самти боло мутаваҷҷеҳ гардидем. маълум мешавад ки бозигари дастаи Истиқлол ҳангоми қабули пас дар ҳолати офсайд будааст. Мубинҷон Муминов низ метавонад бо баромадан ба майдон бозии дастаи Эсқатро каме беҳтар намояд. аслан Муминов худ бозигари хати ним муҳофиза аст, вале дар ҳамла низ метавонад дар ташкили ҳуҷумҳо барои бозигарони дастаи Эсқата кӯмак кунад. як имконият барои бозигарони дастаи Эсқата пайдо гардид. Акбарзода натавонист ҳуҷумро идома диҳад. Рустамҷон Сабуров аз поя афтонида шуд. бозигарони дастаи Истиқлол дигар бора ба ҳуҷум фирор менамоянд. як имконияти дигар барои онҳо пайдо мешавад. боз ҳам зарба ба самти дароза. акнун дар дақиқаҳои охир Иззатулло Турсуновро бингаред ки чӣ гуна аз маҳорати инфиродии худ кор мегирад. ин сеюмин имконият аст ки бозигарони дастаи Истиқлол пайдо мекунад, вале дарвозабони дастаи Эсқата инҳоро бартараф мекунад. боз як ҳуҷуми дигар аз ҷониби бозигарони дастаи Истиқлол. таваҷҷӯҳ менамоем Сиёвош Шахназаре ва тӯб аз майдон берун шуд. боз ҳам зарбаи кунҷӣ аз мавқее ки бояд эҳсони панҷшанбе тӯбро ба бозӣ ворид кунад, вале Сиёваш Ҳақназарӣ ба назди тӯб меояд. бо бозигузори ин ҳолатро анҷом доданд бозигарони дастаи Истиқлол. пас ба эҳсони панҷшанбе эрсол ба дохили ҷаримагоҳ, як зарбаи дигар ва боз ҳам дарвозабон кӯшиш кард, хавф хатар эҷод кард.
ҳарчанд тӯбро баргардонед, вале довар инҷо ба зарбаи пеналти ишора мекунад. اینجا اشاره کرد که باید از نزد دروازه توپ رو بازی وارد کند. دروازه‌بان دسته اسخطه رستم سویروف کوشش کرد تا توپ رو صاحب شود ولی موفق نشد. پیدای بازی رو هم ویران کرده است. البته به مقابل عزت‌الله ترسونوف. دیوربک خولمرزویف کوشش میکند که با رقابت وارد شود از هیئت ذخیروی. بازیگر رقم 13 از میدان گرفته شد. بکزود سعیدов بازیگر رقم 77 جهانگیر اکبرزاده از میدان گرفته شد و در موقع او بختیار ظریفov با رقابت وارد کرد. بله دوستان عزیز، چگونه که بالاتر هم اشاره کردم، بختیار ظریفov با بازی وارد می شود. الکی شد و او جهانگیر اکبرزاده را دست کرد. اکبرزاده در این رقابت اونقدر هنرنامه خوب نشان نداد. در موقع خود چندان فاول نبود و محض از همین خاطر شورای معروف را از میدان گرفت. و اکنون میبینیم که در ادامه رقابت بختیار ظریفov چه کار میکند. بازیگر با تجربه دسته اسخط تبریز اسلامov با تو برکت کرده ایستاده است. ادامه هجوم دسته استقلال را توجه میکنیم. ارسال رستم سویروف با کنار راستی میدان. суслов پاس با امیربک جورابویف ضربه میزند با سمت دروازه و توپ از بالای دروازه از میدان بیرون میشود. اصلا بازیگر رقم 6 دسته استقلال از این موقع ها ضربه های مستحکم و خوب زیاد میزند و حتی گل نیست یکچند مرتبه به هدف رسانیده است. ولی این مراتب با چارچوبه دروازه ضربه زده نتوانست. سیواش حق نظری از با امیربک جورابویف ارسال با رستم سویروف با تو برکت کرده ایستاده است. پس با کنار چپ میدان پس تبریز اسلامov با داخل جریمه‌گاه یک ضربه دیگر. مسرور غفورov بهترین امکانیت رو در این حالت استفاده کرده نتوانست. حمله‌ور دیگر دسته استقلال نزدیک بود تا مؤلف گل شود. صحنه تکرار را توجه میکنیم. سر و سه بار ضربه زد. 3 تن از بازیگران دسته استقلال با بازی وارد خواهند شد. رضا دهقانی، احتم نظرف و یک بازیگر دیگر که در ادامه ما باز در این مورد اشاره خواهیم کرد. بیاید اینجا توجه کنیم و یکی از هجوم‌های کم شمار بازیگران دسته اسخطه پس دیوربک شوقیف این ضربه هم بود. البته ارسال بود با هم دسته دیگرش ولی توپ راست با سمت دستان نیکولاس توشیچ حرکت کرد. ضربه کنجی هم است. ابراهیم اشانخانov کاپیتان دسته پس از اونه که صاحب جان حکیمов میدان رو ترک کرد. اشانخانov دست بعد کاپیتانی رو با دست آویخته است. یک ضربه دیگر از بیرون جریمه‌گاه. منوچهر جلیلов یک بار 4 بازیگر عوض خواهد شد. رضا دهقانی نیست که میگیرد با بازی وارد شود. تبریز اسلامov دستبند کاپیتانی رو و دست منوچهر جلیلov می‌آویزد. چون یک بازیگر دیگر محمد جان رحیمov اون که تحت رقم 11 هنرنامه میکند با بازی وارد میشود. رستم سویروف از میدان گرفته شد. در موقع منوچهر جلیلov بازی میکند.
بازیکن شماره 9 از میدان گرفته شد و جای او کاپیتان دسته تحت رقم 63 اسفند پنجشنبه از میدان گرفته شد. در موقع او محمد جان رحیموف بازی میکند. و تغییرات چهارم بازیکن رقم 17 اسفند پنجشنبه ترک میدان کرد و جای او بازیکن شماره 11 محمد جان رحیموف با بازی وارد شد. تبریز اسلاموف، رستم سویروف و اسفند پنجشنبه از میدان گرفته شدند. چگونه که در بلوک قید کردیم مهتاب نظرف، منوچهر جلیلوف و محمد جان رحیموف با بازی وارد گردیدند. همچنین 38 حق نظری از میدان گرفته شد. در موقع او رضا دهقانی بازی را ادامه میدهد. توپ از میدان بیرون شده است. اوت به نفع بازیگران دسته استقلال است. ادامه هجوم دسته استقلال را توجه میکنیم. رضا دهقانی با توپ حرکت کرده ایستاده است. پس با قفو با رودولف تورکای باشد با اوکورو برمیگرداند توپ را. بکری جورابویف، اوکورو باشد با نیکولاس توشیچ توپ را برمیگرداند. توپ در اداره بازیگران دسته استقلال باقی میماند. پس جوزف اوکورو با امیربک جورابویف ارسال با سمت بازیگر رقم 19 دسته انجام داده شد. یک ضربه دیگر و توپ با تور دروازه عزت‌الله ترسونوف وارد میشود. محمد جان رحیموف بازیگر که 91 با رقابت وارد گردید و حساب را 5-0. اکنون غیر امکان است تو دسته اسکت با رقابت برگردد و در این بازی حتی صاحب امتیاز شود. صحنه تکراری همون حالت را توجه میکنیم. یک ضربه سخت و مستحکم از بیرون جریمه گاه محمد جان رحیموف انجام داد. چند عزت‌الله ترسونوف جهش کرد ولی نتوانست به توپ برسد. دسته اسکت در زینه ششم جدول باقی میماند با 30 امتیازی که دارد. اما نتیجه دیگر رقابت ها را منتظر میشویم. حاجی عبدالمنون با توپ حرکت کرده ایستاده است. پس با کنار دیگر میدان توپ را با بازیکنان دسته استقلال امیربک جورابویف پس با رودولف تورکای محمد جان رحیموف از کنار راستی میدان بازیکنان دسته استقلال هجوم را میخواهند ادامه دهند. منوچهر جلیلوف هجوم دسته استقلال ادامه دارد. یک ارسال دیگر با داخل جریمه گاه رضا دهقانی بود که با داخل جریمه گاه توپ را روان کرد. البته باید در آنجا منوچهر جلیلوف و بازیگر دیگر این تیم مسعود غفورов قرار می داشت. هرچند مهتاب نظرف نیز در نزدیکی توپ بود ولی به هر حال یگان نفر از بازیگران دسته استقلال در داخل جریمه گاه نتوانستند که توپ را صاحب شوند. دو گل را اسفند پنجشنبه بعد افراسونید. دو گل دیگر را رستم سویروف و اکنون بعد به میدان وارد گردیدن محمد جان رحیموف نیز مؤلف گل می شود. ادامه رقابت را توجه میکنیم. توپ در اداره بازیگران دسته اسکت بود که آن را از بازیگر رقم 14 دیوربک خلمیرزویف گرفتند. ضربه جریمه‌ای هم هست به نفع بونگ دوران.
боз як қоида вайронкунии дигар маротиба дар канори рости майдон қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бозам тубрабои бозигарони дастаи Истиқлол пас ба хати ҳамла ба Резо Деҳқонӣ идомаи ҳуҷуми дастаи Истиқлолро таваҷҷӯҳ мекунем. ҳарчанд аз пои афтед Рустамҷон Сабуров вале тавонист тубро аз назди пойҳои Резо Деҳқонӣ дур намояд. Атам Назаров ба Резо Деҳқонӣ тубро пас медиҳад. Деҳқонӣ бад дохили ҷаримагоҳро равон кард, вале бозигарони дастаи Эсхат тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. қоидаи бозӣ ҳам вайрон мешавад. бозигари дастаи Эсхат аз пой афтонида шуд. тағйирот дар ҳайати дастаи Эсхат. Ҷасур Ярбеков ба майдон мебарояд. ӯ Сардорбек Хурсандовро иваз хоҳад кард. инчунин бозигари рақами 17 Иброҳим Шонхонов ба рақобат ворид мешавад. ӯро Бинҷом Муминов иваз хоҳад кард. Ҷасур Ярбеков. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Эсхат бозигар рақами 17 Иброҳим Шонхонов аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ таҳти рақами 10 Мубинҷон Муминов ба майдон баромад. се тағйирот анҷом дод Шураҷон Умаров дар ин бозӣ. икнун ба идомаи ҳуҷуми дастаи Истиқлол таваҷҷӯҳ мекунем. Резо Деҳқонӣ бо тӯб қарор дорад. кӯшиш кард Рустамҷон Сабуров ва муваффақ гардид ки тӯбро аз бозигари дастаи Истиқлол бигирад. зарбаи аниқтараш аут ҳам ба нафъи бонкдорон аст. боз ҳам қоида вайронкунӣ. Санҷар Ихсибоев аз пой афтонида мешавад. дар нимаи дуюми рақобат мо ягон ҳуҷуми хавфноке ки ба гол наздик бошад аз ҷониби бозигарони дастаи Эсхат надидем. ҳарчанд фурсатҳо ҳастанд, вале на он қадар хавфноканд барои Никола Стошич. як имконияти дигар ирсоли Масрур Ғафуров. дастаи дигараш буд маълум мешавад ки Ғафуров дар ҳолати офсайд будааст. акнун ба ҳуҷуми ҷавобии дастаи Эсхат таваҷҷӯҳ менамоем. пас ба Бахтиёр Зарипов зарбаи на он қадар хуб анҷом медиҳад. бозигари рақами 11 дастаи Эсхат. Атам Назаров пас ба канори дигари майдон ту ба Сиёваш Ҳақназарӣ. ин Резо Деҳқонӣ будааст. мазорат мехоҳем. ирсол ба маркази майдон ба Рудолф Туркай. аз канори чапи майдон ҳуҷуми дастаи Истиқлол идома дода мешавад. таваҷҷӯҳ менамоем. пас ба Рудолф Туркай. партов ба дохили ҷаримагоҳ ва бозигарони дастаи Эсхат ин ҳолатро бартараф карданд. ту ба ҳамоно дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол аст. Муҳаммадҷон Раҳимов, Амирбек Ҷурабоев. пас ба Резо Деҳқонӣ. Резо Деҳқонӣ маҳорати инфиродии худро дар онҷо ба хубӣ истифода кард. ирсоли Суслов ба дохили ҷаримагоҳ. тӯро аз даст медиҳанд бозигарони дастаи Истиқлол ва дигарбора он ба идораи дастаи шаҳри Душанбе гузашт. идома мебояд ҳуҷуми дастаи Истиқлол. Масрур Ғафуров ва бо як
кӯшиш тӯбро аз назди ӯ дур кард Рустамҷон Сабуров. имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Истиқлол пайдо мешавад. Рудолф Туркай пас ба дохили ҷаримагӯҳ ва Иззатулло Турсунов ин ҳолатро бартараф кард. Рустамҷон Сабуров бозигари рақами 8 дастаи Эсхата дар бисёри ҳолатҳо муваффақ шуда истодааст ки тӯбро аз бозигарони дастаи Истиқлол бигирад, вале ҳуҷуми дастаи Эсхата идома дода намешавад, чунки зуд ба хаторо дода истоданд бонгдорон ва зуд тӯбро аз даст дода истоданд. То ба маркази майдон меоянд, вале тӯбро аз даст медиҳанд. як қоида вайронкунии дигар Санҷар Ихсибоев дар замин хоб аст ва муқобили бозигари хатти ҳамлаи дастаи Эсхата қоидаи бозӣ вайрон шуд. агар ҳамин тавр ҳунарнамоиро идома диҳанд, бо эҳтимоли зиёд голи шармшикани худро низ ба ҳадаф расонида наметавонанд бозигарони дастаи Эсхата. ҳисоб аллакай 5-0 аст, вале мо тӯбро бештар дар нимаи майдони дастаи Эсхата дида истодаем. ва макнун пас аз дақиқаҳои зиёд бозигарони дастаи Эсхата дар нимаи майдони дастаи Истиқлол бозӣ карда истоданд. пас ба самти Ҳоҷӣ Абдуманон идомаи ҳуҷуми дастаи Эсхатаро таваҷҷӯҳ мекунем. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ Бахтиёр Зарепов натавонист тӯбро соҳиб шавад ва осеб ҳам мегирад. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки дастаи Истиқлол имрӯз Тоҷикистонро дар доираи рақобатҳои Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё намояндагӣ карда истодааст. 4 бозӣ доир кард, дар гурӯҳи Д аст. намояндаи кишвари мо дар Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё 4 бозӣ доир кард. дар 2 тои он ба пирӯзӣ даст ёфт ва дар 2 тои он мувориҷаи шикаст шуд. аввалин рақобатро бо бохчаам баҳс карданд. як имконияти дигар, зарба ба самти дарвоза ва дар ҳолати офсайд будааст бозигари дастаи Истиқлол. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, бозии аввалро ба муқобили дастаи Ал-Наср доир кард. аз дастаи шаҳри Риёс мағлуб гардид. дар бозии баъде ба муқобили дастаи Коа дар доираи рақобатҳои даври дуюми марҳилаи гурӯҳи Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё бозӣ кард. дастаи кишвари Ҳиндустонро бо натиҷаи 2-0 шикаст дод. бар дастаи Ал-Завра низ бо натиҷаи 2-1 зафар ёфт. ва дар бозии охир чӣ гуна ки дар болотар ҳам ишора кардем, натиҷаи 2-1 аз дастаи Ал-Завра шикаст хӯрд. агар дар бораи ҳамон рақобат бештар маълумот диҳем, бозӣ дар доираи бозиҳои даври 4-уми Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё сурат гирифт. биёед инҷо таваҷҷӯҳ кунем ба ҳуҷуме ки бозигарони дастаи Эсхата ташкил намуданд. Бекзод Саидов пас ба Хафо мавҷи нави ҳуҷуми дастаи Эсхатаро таваҷҷӯҳ мекунем. Ҳоҷӣ Абдуманон бо тӯб ирсол ба дохили ба маркази майдон ба мавқеъе ки дар онҷо Санҷар Ихсибоев буд, вале тӯб ба ӯ рафта нарасид. бозигарони дастаи Ал-Завраи Ироқ голи дуюми худро аз зарбаи пеналти ба ҳадаф расониданд. баъдан дар нимаи дуюми рақобат бозигарони дастаи Истиқлол тавонистанд ки ба задани як гол даст ёбанд. онро ҳам Амирбек Ҷурабоев ба ҳадаф расонид. дар дақиқаи 64 ҳисобро 2-1 кард. дар идомаи бозӣ мо шоҳиди гол нашудем ва бо ҳамин ҳисоб дастҳо бозиашонро ҷамъбаст карданд. дар доираи рақобатҳои Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё як имконияти дигар барои бозигарони дастаи Истиқлол ва ин маротиб нез дар
назди хати дарвоза бозигари дастаи хата муваффақ шуд ки тӯбро баргардонад. Амирҷон Раҳимов буд ки нагузошт бозигарони дастаи Истиқлол голи шашуми худро ба ҳадаф бирасонанд. ва мисли ин фурсат дар нимаи аввал низ доштанд бозигарони дастаи Истиқлол ва дар ҳамун ҳолат низ дифогарони дастаи хата аз назди хати дарвозаи хеш тӯбро берун карданд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба имконияте ки барои бозигарони дастаи Истиқлол ба вуҷуд омад. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ Диёрбек Шавқиев ин ҳолатро бартараф мекунад. паси Бахтиёр Зарепов ба канори чапи майдон буд ба Диёрбек Холмирзоев ва тӯб аз майдон берун мешавад. дар доираи рақобатҳои Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё дастаи Истиқлол бозии навбатии хешро рӯзи 26 ноябр баргузор хоҳад кард. рақобат ба муқобили дастаи Ал-Наср аст. як зарбаи дигар ба самти дарвоза. хуб баъдан ба муқобили дастаи Гоа аз чемпионати Ҳиндустон бозӣ мекунад ки он рақобат рӯзи 24 декабр сурат хоҳад гирифт. бозии охирини марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё аст. ирсол ба самти Бахтиёр Зарепов ва бубинед ки бо сар ин ҳолатро бартараф мекунад Никола Стошич. ҳоҷӣ Абдуманнон аз аут тӯбро ба бозӣ ворид кард. тӯбро дар ихтиёри хеш нигоҳ медоранд бозигарони дастаи хата. паси Мубинҷон Муминов ба Рустамҷон Сабуров. ирсол ба хати ҳамла ҳоҷӣ Абдуманнон муваффақ намешавад. Жозеф Окоро тӯбро зада аз майдон берун кард. ин ҷо сармураббии дастаи хата Шӯраҷон Умаров ба шогирдони хеш тавзеҳҳои дода шудааст ки чӣ гуна бояд бозӣ кунанд. Рустамҷон Сабуров аз аут тӯбро ба рақобат ворид мекунад. пас ба Санҷар Рихсибоев. ба Рихсибоев тӯб баргардонда мешавад. як зарбаи дигар ба самти дарвоза ва гол. бозигарони дастаи хата голи шармшикани худро дар дақиқаи 84 рақобат ба ҳадаф расонидаанд. Диёрбек Холмирзоев бозигаре ки дар нимаи дуюми рақобат ба бозӣ ворид гардид акнун тавонист ки голи дастаи Эсхатаро ба ҳадаф расонад. санаи такрорро таваҷҷӯҳ мекунем. Холмирзоевро дар мавқеи хеле холӣ боқӣ гузоштанд бозигарони дастаи Истиқлол ва як зарбаи сахту мустаҳкаме ки ба канори чапи дарвоза анҷом дод то ба тӯри дарвозаи Никола Стошич ворид гардид. ҳисоб 5-1 мешавад. ҳадиақал бозигарони дастаи хата ин майдонро бидуни гол тарк накарданд. ҳарчанд мо бозии кулан дигарро аз бонгдорон мунтазир будем, вале ин футбол аст ва он ҳамеша пешгӯӣ нашаванда боқӣ мемонад. хатарнок ҳам аст дар нимаи майдони худ бозӣ кардан ва он ҳам дар назди ҷаримагоҳ. ва бубинед тӯб аз майдон берун мешавад. аут ба нафи бозигарони дастаи Истиқлол аст. Кирилл Суслов аз аут тӯбро ба бозӣ ворид мекунад. дар нимаи аввал Суслов яке аз бозигарони фаъоли дастаи Истиқлол буд дар канори рост ва бо ворид кардани тағйирот ба ҳайат акнун мавқеи худро Суслов тағйир медиҳад ва мо ӯро бештар дар хатти дифоъ мушоҳида карда истодаем ва дар ҳуҷум камтар ба мушоҳида мерасад.
یک خود ویران کنه دیگر. امکانیت خوب هم هست برای بازیگران دسته استقلال. بختیار ظریفов از پای افتانیده شد. کارت زرد هم نشان داده شد با معلن چوبانов، بازیگر رقم 4 دسته استقلال. هنگامی که توپ را از اوت با بازی وارد کردند بانگداران و محض در همان حالت قاعده بازی از جانب چوبانov ویران گردید. رустамҷон сабуров ва санҷар ихсибоев ин ҳолатро бо бозигузорӣ анҷом медиҳанд. ту ба сабуров баргардонида мешавад, пас ба ихсибоев, ирсол ба дёрбек шавқиев. ҳуҷуми дастаи сихата идома дорад. зарбаро мунтазир мешавем. зарбаам анҷом дода шуд ва гол. ҳисоб 5-2. бозигарони дастаи сихата ҳисоб ҳисоб ба рақобат бармегарданд, вале хеле дер. ҷасур ярбеков, ду бозигаре ки шураҷон умаров аз ҳайати захира ба рақобат ворид кард, ҳар дуи онҳо тавонистанд ки ба задани гол даст ёбанд. дар умум 4 бозигар аз ҳайати захира ба бозӣ ворид гардид, вале дутои он бубинед ки муаллифи гол мешаванд. голи аввали дастаи сихатаро дар нимаи дуюм ба ҳадаф расонидан ва баъдан боз бозигари дигаре ки аз ҳайати захира ба бозӣ ворид гардид, ҷасур ярбеков ба самар расонид. санаи такрори ҳамон ҳолатро таваҷҷӯҳ мекунем. санҷар ихсибоев ирсоли ӯ ба хатти ҳамла. мизбонони номинали тӯпро соҳиб мешавад. аҳтам назаров, пас ба масрур ғафуров. ҳуҷуми дастаи истиқлол идома дода мешавад, вале на, пас ба қафо ба амирбек ҷурабоев. резо деҳқонӣ, пас ба масрур ғафуров. резо деҳқонӣ тӯпро соҳиб мешавад, пас ба дохили ҷаримагоҳ. масрур ғафуров кӯшиш кард, вале аз дёрбек шавқиев тӯпро гирифта натавонист. тӯп ҳанӯз дар идораи бозигарони дастаи сихата аст. ҳоҷӣ абдуманон ба самти пеш ҳаракат карда истодааст, вале дигар ба ӯ имконият дода намешавад. пас ба канори дигари майдон ҷасур ярбеков, санҷар рихсибоев, як зарбаи дигар. ба ин маротиб тӯп хеле баланд аст чорчӯбаи дарвоза ҳаракат карда аз майдон берун мешавад. дақиқаи охири бозӣ ҷараён дорад. бозигарони дастаи сихата 2 гол ба ҳадаф расониданд дар нимаи охири бозӣ. ва акнун интизор мешавем ки довар ба вақти асосӣ чанд дақиқа илова мекунад. николас тошич аз назди дарвозаи хеш тӯбро ба бозӣ ворид менамояд. дарвозабони дастаи истиқлол тӯб аз майдон берун шудааст. аут ба нафи бозигарони дастаи истиқлол аст. чигуна ки ишора мешавад, ба вақти асосии рақобат бахтиёр комилов 3 дақиқа илова кардааст. бале. удов туркай. пас ба резо деҳқонӣ. деҳқонӣ бо тӯб ҳаракат карда истодааст. пас ба канори рости майдон Суслов
муҳаммадҷон раҳимов ба ҳуҷум пайваст мешавад. пас ба муҳаммадҷон раҳимов, партов ба дохили ҷаримагоҳ, як зарбаи сахту мустаҳкам ва гол! ана акнун бозигаре ки аз ҳайати захиравӣ ба дастаи Истиқлол ворид гардид, муаллифи гол мешавад. Манучер Ҷалилов як голи ғайриоддиро ба ҳадаф расонид ва ҳисобро дар рақобат 6-2 мекунад. ду тағйироте ки Игор Шеревченко анҷом дод акнун кор медиҳад. қабл аз ӯ муҳаммадҷон раҳимов низ ба задани гол даст ёфта буд. Бозигаре ки аз ҳайати захира ба бозӣ ворид гардид ва мас муҳаммадҷон раҳимов тӯбро ба Манучер Ҷалилов равон мекунад. Ҷалиловро бубинед ки чӣ гуна зарбаи хуб анҷом медиҳад дар сатҳи касбӣ, дар сатҳи олӣ ва тӯб ба канори чапи дарвозаи Иззатулло Турсунов ҳаракат карда ба он ворид гардид. яке аз голҳои беҳтарини даври 22-ро маҳз капитани дастаи Истиқлол ба ҳадаф расонид. Амирбек Ҷурабоев Дехоне бо тӯб ҳаракат карда инсон аст ва инҷо Санҷар Ихсибоев тӯбро аз майдон берун кард. Муҳаммадҷон Раҳимов пас ба Кирилл Суслов, ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, як зарбаи дигар дар рақабати дуюм. ҳанӯз тӯб дар идораи бозигарони дастаи Истиқлол аст. Резо Деҳқонӣ гузариши хуб анҷом дод. паси навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ ва зарбаи кунҷӣ. шояд охирин фурсат бошад барои бозигарони дастаи Истиқлол, чунки 3 дақиқае ки довари асосӣ илова кард ба этмом расид. Муҳаммадҷон Раҳимов ба назди тӯб меояд бо Масрур Ғафуров. ин ҳолатро бо бозигузорӣ анҷом доданд. خب با این ترتیب دوستان عزیز صدای هشتکی دوبار هم بلند می شود. بازی دسته های استقلال شهر دوشنبه و اسقاط شهر خوجند با این ترتیب با انجام رسید با نتیجه 6-2. گل ها را چگونه که مشاهده میکنیم، دو تای آن را از هیئت دسته استقلال اسلامی پنجشنبه زد، دو تای دیگر را رستم سویرف و یک گلی را محمدجان رحیمов و منوچهر جلیلов به هدف رسانیدند. голҳои дастаи Исқатро бошад Ҷасур Ярбеков ва Диёрбек Холмирзоев ба ҳадаф расониданд. ин ҳам омори рақобат. хуб, мо дар ҳамин ҷо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор гузориши мустақими хешро ба интиҳо мерасонем. Фирдавс Азимзода будам ки ин бозиро бо шумо тамошо кардам ва онро шарҳу тавзеҳ додам. боқи дузори футбол бимонед ва ҳамеша пайгири телевизионҳои варзишу футбол бошед. хайр.